ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори Корвон, якум дарвоза. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе пешакҳои киртара нишон диҳам. ин тарафи тиллобозорай марҳамат бинед, инамино ҳамаш пешаки киртада тайёр. украшениё нархошон ҳар хелаяй. ина 80 сомона ҳастай, 70 сомона ҳастай. баъд бо ҳозир арзонтаракоша нишон медиҳам ки мисол 40 сомона дора. инчунинам хеле метражниё ҳаст. шумо мисол ҳам дар киртаина метавонед истифода баред, дар остин, ҳам барои ороиш, мисол дар лаби доману дигар ҷоҳо, тоқӣ масалан. ина бинед, ино метражниё сар мешавад арзонаш аз 45 сомон ва сама қиматаш то 80 сомона 1 метрш. ина марҳамат, агар дар кор бошад, ҳамин суроғае ки ҳозир ман барои шумо гуфтам, омада бинед беҳад амин ваёшон барои духтан, барои ороиши киртаҳо ва дигар хеле зиёд интихоб доранд. бинед, кӯтоҳтаракошам ҳастай. инчунин хостум барои шумо анаи намудора нишон диҳам. аз ино агар дар хотир дошта бошед, ман аз материалфурӯшо дар Аднатониё буд нишон дода будам, фақат пеши кирта буд ва нархошон 450 буд агар хато накунам. ҳозир бошад бинед, анамин аз ду тарафи кирта мебиёд. ҳам аз пеш кокеткада мебиёд, ҳам қафоям кокетка бар ин мебиёд. инамхе муҳра дорад ва иной 300 сомонӣ. беҳад хушрӯ. ина барои касе ки мисол бештарак арӯсакон мегиранд, дар кор бошад, нависе ду тарафаш омадай 300 сомон. инчунин дар инҷа ҳамхе метражниёи ороишоти кирта ҳастай. ин метражниё нархошон сар мешава, агар хато накунам, аз 80 сомон 1 метрш то 130-140 сомона. ин турош ҷудогонай. шумо фақат ин муҳроша бинед, нигиноша бинед. ана ваёш бошад, анамин турош бошад арзонтаран. ино аз анамин 10 сомон сар мешава 1 метрш то 35-40 сомона. пар ҳастай 15 сомон донаш барои тоқӣ чанд намуд. блестяшора бинед. анамино донаш 15 сомон. чанд вай дора, чанд рисунок дора, чанд расм дора. ин тарафаш ҳамаш метражния бинед, метражнии тури. инчунин дар инҷа дӯстони азиз вай ҳастай утикои дузандагӣ профессионалӣ мисол ҳаст, ёра дузандао бештар медонанд чун. нархошон 600 сомон 800 сомон. ҳамхе бачаҳо ки обгирӣ дора, дидед, сафед. анамихе утикои дузандагӣ профессионалира шумо метавонед аз ҷои амин чизое ки мисол украшени кирта мефурӯшанд, аз аминҷо дарёфт кунед. ина ино бошад дӯстони азиз 40 сомонӣ. ороиши кирта, пешаки кирта тайёр нигинзадагиай, фақат шумо мечаспонед. дар ҷа ҳаст ҳар хела амхе ва ё муҳроҳо ҳастай барои ороиш. инам нархои муҳроҳо ҳар хелае дӯстони азиз. 4 сомон 3 сомон 1 ҳамелш мисол. баъд бо ҳастай 7 сомон 6 сомон ҳар хела. инчунин мехоҳам барои шумо амхе ваёра нишон диҳам. инам барои ороиши пеши кирта ҳар хел баргаку подставкаву минаиҷа бо метражниёи нигиндор. ҳамина ҳозираста бисёртар барои спортстилҳои истифода бурдастиянд. ҳамхе тасмаҳора вайшон метрошон 2 сомону ҳам хели 1 метрш нархаш. ин агар дар кор бошад, аз анамиҷо пайдо карда метавонед. ино ҳамаш подставкае. нигиноша ҷудогона мехарӣ, ино подставкаошай. баъд ҳаст аз анамино
дидед донаш ҳар хеле 5 сомон 6 сомон як донаш агар донаке гирӣ барои ороиш шумо ҳам кирта мисол пешаки киртаро ороиш дода метавонед, ҳам инчунин тоқиҳора ҳози аппликатсияро нишон медиҳам. Ман ҳамин намудо ба тайёр нигина задаги аппликатсиё нархошон 15 сомон 30 сомон иҷада вай доштай, якум сорт доштай, дуюм сорт нигоҳ кунед. баъд ҳами ҷои ҳамие ки мисол вай мефурӯшанд, ҷое ки ҳами ороиши кирта мефурӯшанд, шумо дар чӣ аппликатсияе дар корай, мисол чӣ расме дар корай гап мезанед, бо тайёр карда меовардиянд худшон. ина бинед, ҳамин як калонаш мисол ҳам 15 сомона дора, ҳам 30 сомона дора. якум дуюм сорт мақсад ина ҳаст. бабочко 15 сомон 20 сомон як донааш тайёр. и ҳамаш нигинае, кори дастияе бабочко. инам ҳам хе кадом расм мешавад ки мисол чӣ расме мехоҳед меоред, гап мезанед, барои шумо тайёр карда пешниҳод мекунанд. хулас ҳамаи он чизе ки барои дузандаҳо дар корай, барои ороиши куртаву дигар шумо бинед чӣ қадар интихоби васеъ доранд дар анамин якум дарвозаи корвон тарафи Тиллобозор. биёед як маротиба аз наздик бинед. боқӣ саломат бошед.